ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо сиҳат саломат ҳастед. оғоз мешавад видеои мо аз магазини рақами болошда чанда 64 аз магазин рақами 48. ин магазина бисёртар ман нишон метиҳам. бисёр либосҳои хушрӯи кӯдакона дора ва духтарако бисёр хоҳиш мекунанд ки ҳами ки новинка шид мо да видео карда партоед. این مگزین در هفتم دروازه پیشینه حاضر در اومدگاهی رقم 11 قرار داره. یکم ریادی مگزین شگی مرحمت بینید چه خوشروچه هنمی ترویکا برای دخترکو 170 سومون بوده ترکی. سه تا چیز داره. من مایک چشم نشون تیم اینه بینید عجیبک алакай میدونید ҳозирами бозор аҳамият додум. алакай барои камакак тинуктарака овардистян. бинед ино начос надоранд ва ёшон материалошон трикотаж беҳад материали хушрӯ. нархшон 170 сомонӣ. ҳозир пурратар бо нишон метиҳам. анаваиш боша брижаш бошад начос дора. футболкаш начос надора, брижаш начос дора. то размери анамин 4 солара размер ҳаст да. брижа, безрукавка ва футболка. аз якта дига тройка омадагиай. инеш бачаги. иям ҳамихе нархаш. тройка Versace. иям 170 сомонӣ. на бо капюшон дора. дида. шуча. безрукавка, капюшон, футболка. خلاصه همکه новинка хушрӯ тройкаи 170 сомона. ина и лакоста чанд сомай? ина им хушрӯ буда барои калона. худаш тоқая? хеле турецкий лакоста 100 сомон аксия шида будай. баъд иҷа дабо якчанд чизи калони ҳастай ва ёрам распродажа кардагиан. чира 100 сомонӣ кардаги? ҳаминора ана иҷа дабо ҳастай. чанд намуд спартификачо 100 сомонӣ распродажа кардиан. на брижошон кати хушрӯак бардовӣ ҳастай. турецкиам дӯстони азиз. то ами тақрибан то синфои 9-10 мешавада. бачаги распродажа. ами киртатона нишон тедя бор чанд сма? ай сиёшам астай коричневишам турецкиам на марҳамат духтаро 150 сомон турки. остинашон омадагиай ази сиёҳ бодора. бисёр хушрӯ моделиш хушрӯ. бардовишам дорада кани иҷада нест? иҷада набудай. неги сиёҳуш поёниш намха гипюрай подклад дора. ям платья инам хушрӯ. анаям стили турки 150 сомон. ха хушрӯ турецкий. поёниш шифонай и тарафиш маечный. без размер не най но доран размер 44-46 ке размеро доштиам. аҷоиб хушрӯ. 150 хулоса биё духтаро амхе распродажа кардагиан. инҷа ино пеш либосои амхе занона мефурӯхтиян. ҳозир бошад кӯдакона мефурӯшанд. ино 55 ҳана распродажа шидай 55 сомонӣ. анами жимпирои 90 сомонаи турки 55 сомонӣ. марҳамат ина рангакош то синфои 2 сера мешава. бисёр хушрӯ. ина магазини рақами 48. дурунда беҳад либосои кӯдакона бисёрай. унора ма дар дига видеоум пурра фаҳмондагим нишон додагим нархоша. мисол каседа дар кор бошад ромада як ба як видеои маро тамошо кунед мебинед. ҳаминора ҳамаи нархошона. ҳами ба ёш рости беҳад хушрӯ. анами намудош ва анами намуд платёш.
моро бисёр занҳо тамошо мекунанд. Медонам ки оводам хеле чизо маъқулай. аз бо як чизи хушруви дига ёфтам. Ирам нишонтон метиҳам. И кардиган чанд сомай? чанд сомай? 350 сомон набинед. Турецкий кардиган. Амхе дар қабма нишонтима мира. Ира. На капюшон дора. дарозаки хушру тоза турки. Биёед бо арзон мешава. Инами мисол кадомаш ки 350 400 қиматтара коша бо арзонтар мекуна ин нархе ки ҳастай. Ҳа, анаи бардовиш. Ҳам куртае ки тур бидози поёнаш, инаи бардовиш дӯстони азиз се ранг дора. Ина марҳамат. Бардови, бежави ва сиё. То размери 50 тақрибан доранд. омада аз распродажаошон як бор бинед, бо хабар шавед.